либоси миллӣ, муди аврупоӣ ва ҳиҷоби исломӣ дар ҷомеаи имрӯзи Тоҷикистон барои дарёфти ҷойгоҳи бештар ва зиннати занон вориди рақобат шудааст. ҳар нафаре ки аз ин мудҳои либосҳо бармекунанд, далелҳои қоṭеъ доранд ва собит мекунанд ки муди либосашон дуруст ва мувофиқ аст. Бисёртар аврупоӣ мепӯшанд, мода удобнее либоси чӣ пӯшидан. Костюм бура мода удобнитара, чем либосои миллии тоҷикира. Моро тоҷикон баъз бо ҳамин куртаҳои атлас ва гулдузие ки мепӯшем мешиносанд. ин хоси одам, ман ҳамин маъқул шуд, ман мепӯшам. дар ҷомеаи суннатии тоҷик ки либоси миллии тоҷикии занона ҳамеша нуфуз дошт, бо мушкил ин мақоми худро ҳифз мекунад. либосҳои исломӣ дар ин баробар рақиби аслии чакану атласу адрас шудааст. муди аврупоӣ низ ки барои тоҷикон либоси бегона унвон мешавад, аммо ҷонибдори зиёд дорад. тағйир ёфтани либоспӯшии занон ё муд гардидани ин ё он гуна намуди либос дар ҷумҳурии мо ба равандҳои гуногун тааллуқ дорад. имрӯз дар тоҷикистон ки нуфузи ислом хеле зиёд аст ва мардум ба ин дин эътиқоди зиёд доранд, занҳои мо ба либоспӯшии исломӣ тақлид мекунанд ва он нафароне ки масалан мехоҳанд ки худро замонавӣ нишон диҳанд ё ки ҳамқадами замона бошанд, зиёдтар ба аврупо тақлид мекунанд ва бисёр ҳастанд дар ҷомеаи мо имрӯз духтараконе ки либоси миллии тоҷикон ё атласа мепӯшанд ё куртаи чакана ба як тарзи замонавӣ ба бар мекунанд ки ин аз ифтихори миллии онҳо дарак медиҳад. ای دلبری نازنین قدر است زیبنده تو را لباسی اطلس. тарғиботи афзояндаи либоси миллӣ дар солҳои ахир зоҳиран таваҷҷӯҳи занони кишварро ба пӯшидани муди суннатиашон бештар кардааст. хусусан пӯшидани либоси миллии тоҷикӣ дар фасли баҳор ва иду маросимҳои расмӣ муди дастҷамъонаро мемонад. ҳоло мо бисёртар закасҳои тоҷикӣ мегирем, либосҳои миллии худамонро медӯзем. аз ҳисоби ки пешвақт либосҳои аврупоӣ бисёртар истифода мебурдам, фармоишон бисёртар доза, либосҳои миллии тоҷики худамонро бисёртар фармоишаш. аммо ин ҳам дар ҳолест ки таблиғи даст бардоштан аз либосҳои исломӣ ба сифати як либоси бегона дар ин авохир аз сӯи мақомоти Тоҷикистон ва ҳатто шахси аввал шиддат мегирад. раиси ҷумҳур дар нишасти марбут ба иди модар либосҳои сиёҳи исломиро хатарзо номид. ба дунболи ин аз дуконҳо либосҳои махсусан сиёҳи исломӣ нопадид шуданд. тоҷирони ин дуконҳо ҳатто аз суҳбат кардан худдорӣ мекунанд. аммо баъзе занону духтарони тоҷик сиёҳпӯшӣ карда таърих ва моҳияти ин тарзи либоспӯширо намедонанд ва ҳатто донистан намехоҳанд. агар идеи ба хотири тақлид ба ин тарзи либоспӯшӣ завқ пайдо карда бошанд, баъзеҳо бо мақсади таблиғи ақидаҳои таҳмилӣ ин либосро миёни занону духтарони мо паҳн карда мехоҳанд дар кишвар боз як ҷараёни нави ифротиро ҷорӣ намоянд. фарҳангшиносон ҳарчанд эътироф мекунанд ки либоси миллӣ ба хубӣ метавонад ҳам майли мазҳабӣ ва ҳам дунявиро бозгӯ кунад, бо назардошти озодии завқу салиқа ин либос бояд тавре сохта шавад ва пешниҳод гардад ки дили ҳамагонро барад ва ба таблиғ ниёз надошта бошад.